салом айзон, Шалои Гулхоҷа ҳастам. Дар рӯбарӯи шумо имрӯз 1 май аст, рӯзи меҳнаткашон ва ҳамаи шумо айзонро бо ин рӯз табрик мегӯям ва ҳамаи шуморо дар барномаи хабарии Радиои Озодӣ баъд аз камтар аз 2 соат дигар мунтазирем, чун ҳамеша хабару гузоришҳои зиёд дорем ки мехоҳем ба шумо бирасонем. Дар гузашти Бозор Собир дар Амрико эҳтимол меравад ки ин шоири тавоно ва номдори тоҷик дар ватан дафн шавад. Мебахшед ки пуштам ба поятон расид ва чӣ гуна сармуфаттиш аз сӯи раҳбари идораи андоз лату кӯб гашт. Дарҳои боз барои журналистон. Никол Пашинян ки номзадиаш ба курсии сарвазирии Арманистон пешниҳод шудааст мегӯяд дар қарори аввалаш роҳро барои журналистон дар идораҳои давлатӣ мекушояд. Исроил Эронро ба тавлиди пинҳонии силоҳи астаҳӣ муттаҳам кард. Эрон дар навбати худ ин айбномаро хандаовар ва кӯҳна номед, аммо кишварҳои Аврупоӣ ва Амрико дар ин бора чӣ мегӯянд дар барнома барои шумо хоҳем гуфт. Қабристонро расмӣ карданд. Сокинони Файзободи боло мегӯянд баъд аз гузориши Радиои Озодӣ мақомот аз бунёди манзил дар оромгоҳи онҳо даст кашиданд. Ин танҳо чанде аз хабару гузоришҳои мо аст ки мехоҳем пешниҳод кунем. Хабару гузоришҳои зиёд дорем. Агар кадомеаш дар барнома нағунҷид, онро метавонед дар вебсайти мо www.ozodi.org ва ё ин ки Озоди видео канали махсуси мо дар YouTube тамошо кунед. Хулоса фаромӯш накунед, баъд аз камтар аз 2 соат дигар мо ҳамаи шуморо интизорем.